салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаш намекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо WhatsApp мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро тикои арзон гуфтагӣ буд, якта ёфтагем бо нархи 12 000 сомон. Солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов хэтчбек, объем 08, коробкаш механик. Ҳолати мошин бародаро меличовка камтар кор дорад. Чиҳре ки наворда мебинед, капоташ, краскаш камтар хестаги баъзе ҷоҳош. мақсад як краска мекунед, тамом қарор дорад. Дар шаҳри Старошан наша 12 000 сомон мегӯяд. касоне хайдор бошед, метавонед ки занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирӣ фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. ва касони мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар WhatsApp ё ки имо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошини мо бародаро Mercedes Benz C-Class ҳастай. солиш 93, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш автомат, ҳолатиш хуб. мошин чӣ хеле мебинед, светиш бародаро свети хубай. ҳуҷҷатош 1 сола, краскашам тозаҳай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 38 мега. мошинхари ане боша бо савдо мешавад. бародароне ки хайдор ҳастем, метавонед ки рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. бародаро якта прескинаки фурӯшӣ ҳастай. ҳолати беҳтарина қарор дорад. прескинак ҳамаш нав ягон ҷо варид кардагӣ надорад. ҳолати кори дар бародар фақат мегирӣ, кор мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, Кулобиён 2. наша бародаро 40 000 сомон гуфта истодаи хайдори анемошо бо савдои хуб мешавад. бародароне ки хайдор ҳастем, марҳамат, рақами рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳибаш дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp имо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастай. алифтараш квартиранаки сексия дастай. дом 3 ошӯна. хона қарор дорад дар якум ошӯна бародаро. масоҳати хона 24 метри квадратӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Хӯросон 9. дар пушти ҳайкали модар бародаро наки адресош наздики хонада мактаб, мағоза, масҷид, духтурхона наки ҳама чи ҳастай. хона наша 175 000 сомон мегӯяд, бо рубл боша бародаро 1 493 000 рубл мешавад ва ҳама чизи ҷоиш фурӯхта мешавад. касоне хайдор бошед, марҳамат, рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини аввати мо мусо ҳастай, ки бародаро бисёртар пурсидагӣ буданд. марҳамат, солиш 98, сӯзишвориш дизел, кузов универсалния, объем 2.9, коробка механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. 1 сола ҳуҷҷат дорад бародаро, яъне тихас мотор. утилизатсия 1 умра мега кардагӣ. мотор, коробка хатдоиш 100%, задагӣ пурсидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, наша 40 мега, хайдори ане боша
савдо мешавад, варианти алиши ҳастаки ба ягон мошини арзонтар алиш мешавад. касоне харидор бошед ки мошини алиши дошта бошед, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро аз 2106 ҳастай дар компютара мисотар пирсаги буданд. солаш 99, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро тозаҳои мотор, коробка ходовиш соз, ҳамаш 100% кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. бародар дар солашна сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нарша 10,000 сомон мегӯяд. илтимос мега беҳтар занг назане, варианти алиши нестай, арзонам намешавад. ахирон нашад 10,000 сомон. касони харидори аниқ ҳастед, бораи маълумоти пурратра ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наводҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро, бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наводҳои оянда.